ассалому алайкум тамошобинони азиз. Нашри махсуси барномаи сиёсӣ таҳлили амният ва ҷомеа аст аз студияи марказии шабакаи телевизионии вилояти Суғд ки мавзӯи мушкилоти об ва ташаббусҳои байналмилалии пешвои миллат дар ин самтро мавриди таҳлил ва баррасӣ қарор медиҳад. Бо мақсади таҳлил ва баррасии масъалаи мазкур ба студияи марказии шабакаи телевизионии вилояти Суғд даъват шуданд коршиноси доимии барномаи сиёсии таҳлили амният ва ҷомеа Насриддин-зода Замониддин. Устоди азиз барои фаъолияти бисёр назаррас дар таҳкиму тақвияти худшиносии худогоҳи миллӣ ҳамчунин саҳми арзандаи шумо дар сабт ва нашри барномаи сиёсии таҳлили амният ва ҷомеа аз номи худ масъулин ва тамошобинони барномаи сиёсии таҳлили амният ва ҷомеа ба шумо якҷаҳон сипос хуш омадед. дар ҳақиқат мушкилоти об дар ҷаҳон яке аз мушкилотҳои асосӣ ба ҳисоб меравад ва мо хуб медонем ки шуруъ аз соли 2003 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун як ташаббускори сатҳи байналмилал, як чеҳраи шинохта дар ин самт ҳастанд ва ҳатто мо дар зинае расидем ки дар Созмони Милали Муттаҳид конфронси байналмилалӣ таҳти раёсати пешвои муаззами миллат баргузор гардид ва аввалин суоле ки мо аз шумо мехоҳем бипурсем, имрӯз мушкилоти об то кадом андоза ҷиддӣ арзёбӣ мешавад ва омилҳои асосии он кадомҳоянд, ҳамчунин кадом минтақаҳои ҷаҳон бештар аз норасоии об ранҷ мебаранд ва оқибатҳои иҷтимоиву иқтисодии он чӣ гуна хоҳад буд? Марҳамат устод. Споси фаровон. Воқеан масъалаи об дар кураи замин, ҳатто агар ки бо ном кураи кабуд ҳам мисол аз дурии кайҳон шинохта шавад, намуддор шавад ҳамчун як кураи обӣ ки зиёда аз 70% онро об ташкил медиҳад, аммо дар амал норасоии оби шоистаи ошомиданӣ барои одамон як масъалаи ҷиддӣ дар ҳамаи кураҳои замин боқӣ мемонад. Мо имрӯз агар ки ба шарти таносуб гӯем ки фарз кардем минтақаи арабу африқо бештар аз норасоии об ранҷ мегиранд, лекин дар амал агар ки татбиқ кунед, санҷед, ҳамаи кураҳои замин аз норасоии об танқисӣ мекашанд ва ҳам ҷиҳати таъминоти об ба олами набототу ҳайвонот низ як ҷузъи дигаре ҳаст ки албатта ба норасоии об дорад бадтар мешавад ва дар умум тағйирёбии иқлим ба норасоии об дар ин ё он минтақа бештар таъсир гузоштааст. Агар ки дар минтақаҳои кӯҳӣ гирем, давлатҳое ба монанди Тоҷикистон ва амсоли он ки қисми зиёди ҳудудҳои онро кӯҳҳо ташкил медиҳанд, бо вуҷуди гармшавии иқлим пиряхҳо аз байн мераванд ва пиряхҳо сарчашмаҳои асосии таъминоти об ҳам дар сатҳи мисол сатҳи об зеризаминӣ ва амсоли он мебошанд. Ва дар ин масъала пешвои миллат дар сиёсати байналмилалии пешгирифтаи худ ҳамин самтро интихоб карданд ва таҳлил карданд ки як масъалаи умумие мебошад ки метавонанд ҳамаи давлатҳо ҳамаи одамонро муттаҳид кунанд. Мисол агар ки як масъалаеро пешбарӣ кунем, мумкин онро баъзе аъзоҳои ҷомеа, баъзе давлатҳо, баъзе минтақаҳо актуалӣ нашуморанд, лекин масъалаи об ҳамеша актуалӣ боқӣ мемонад ва аз тарафи ҳамаи давлатҳо ҳар боре ки ташаббусҳои байналмилалии Тоҷикистон садо медоданд, якдилона қабул карда мешуданд. Ташаккури зиёд устод, саломат бошед. Ва яке аз масъалаҳое ки барои анамин сабаби ҳамин мушкилиҳо ҳам мешавад, мегӯянд тағйирёбии иқлим. ҳамин тағйирёбии иқлим ба захираҳои обии ҷаҳон чӣ гуна таъсир мерасонад ва ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ҳамчун кишвари дорои захираҳои фаровони обӣ дар ҳалли ҳамин мушкилоти обии ҷаҳон чӣ нақш дошта метавонад? бале, бешак вақте ки сатҳи дараҷаи гармшавӣ дар кураи замин афзоиш меёбад ва хусусан як 50-солаи охир ин бисёр ҳам бармало мегардад ки то 3-4 градус аллакай кураи замин дорад метаспад ва ин ба нестшавии пиряхҳо оварда расонида истодааст ва ба хушкшавии ҳамвориҳое ки аз он ҷо ба эрозияи хок ва эрозияи хок ба бодхезию ва тибқи анамин сиркулясияи
табиӣ ба дигар минтақаҳое ки фарз кардем пиряхҳо онҷо ҳастанд ба тарзи шино кардан, рехтан ва боз ҳам бештар об кардани захираҳои обӣ оварда мерасонанд, дар маҷмӯъ як ҳолати вазнини набототу ҳайвонот ва муҳити зистро ба бор овардааст. Ва ин масъала бо кадом усулҳо пешгирӣ карда мешавад? Албатта усулҳое ки ба сарфакорӣ асосан оварда мерасонанд аз ҷониби Тоҷикистон низ дар ҳамин конференсия ки гӯем рӯзҳои гузашта анҷом ёфт аз суханронии пешвои миллат ба ҷомеаи ҷаҳонӣ бори дигар иброз карда шуд ки Тоҷикистон ба технологияҳо, ба усулҳои сарфаи об хоҳад гузашт, то он то соли 2040 то 80% таъмин карда шавад. Ва усулҳои яъне қатрагии фарз кардем таъминоти зироаткорӣ ё ки усулҳои реҷаи беҳтари таъминоти шоистаи мардум бо об аз зумраи он тадбирҳое мебошанд ки ба сарфакорӣ оварда мерасонанд. Ва ҳамчунин Тоҷикистон якбори дигар дар масъалаи идоракунии рақамии захираҳои обӣ ва мудирияти об ишора кард ки ин низ метавонад ба сарфакории об оварда расонад ва дар маҷмӯъ сатҳи экологию, иқтисодию иҷтимоии мардум, минтақаҳо ва хусусан минтақаи Осиёи марказӣ аз ин лиҳоз беҳтар карда шавад. ташаккури зиёд устод, саломат бошед. Ва ташаббусҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сатҳи Созмони Милали Муттаҳид вобаста ба масъалаи об чӣ натиҷаҳоро метавонад ки ба бор оварда бошад ва бахусус то чӣ андоза метавонад ки вақте ки масъала дар Созмони Милали Муттаҳид баррасӣ мешавад барои ҳалли мушкилот, бахусус он мушкилотое ки мо боло ёдоварӣ шудем, чӣ гуна метавонад барои ҳалли он замина гузорад. Ва ҳамчунин охирон ташаббуси мо ҳам 10 солаи байналмилалӣ амал об барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028 буд. Ва дар доираи ҳамин ташаббус дар шаҳри Душанбе ҳам имрӯз як ҳамоиши байналмилал баргузор гардида истодааст. Умуман баргузории ҳамин гуна ҳамоишҳои байналмилалӣ дар баробари ҳалли мушкилот инчунин то чӣ андоза метавонад ки барои мустаҳкам кардани мавқеи кишвари мо дар сатҳи байналмилал замина гузорад. Ташаккури зиёд. Воқеан мушкилоти идоракунии захираи об ба он унсурҳое асос ёфта буд ки дар минтақаи мо ба низом ё ки протоколи идоракунии обҳо дар даврони шӯравӣ сарчашма мегирад. Ва он ҷо гуфта мешуд ки он гӯем кишварҳое ки ё ки он ҷумҳуриҳое ки ҳудуди бештари заминҳои корам доранд, бояд оби зиёд гиранд. Барои ҳамин ҳатто мо бо ташаккул кардани зиёда аз 60-70% захираҳои обӣ ҳамагӣ 8% об истифода мебарем. Ин чӣ гуна аст? Ин албатта як ноодилона ҳам ҳаст то як ҷое. Вале баъзе кишварҳо бо надоштани ҳеҷ гуна захира ё ки манбаъҳои обӣ ҳамаи обҳоро истифода мебаранд. Албатта ҳоло сатҳи гӯем мушкилоти байни давлатҳо ҳоло ба он сатҳ нарасидааст ки барои об ҷангҳо шавад. Лекин ин як дурбинии хеле оқилона аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, хосатан аз нигоҳи пешвои миллат аст ки агар ки ин масъала аз ҳоли ҳозир барои ҳадафҳои ҳазорсолаи рушди устувор аз ҳоло чӣ хеле ки мо мегӯем хишти аввал гарниҳод меъморкаш то ба охир меравад деворкаш, агар ки аз ҳоло ҳамин масъала аҳамият дода нашавад ва ин қадамҳои рушди устувор нодуруст гузошта шаванд, ин масъалаи калидӣ мемонад ва мо шояд ба ҳамин ҳадафҳои рушди устувор нарасем. Аз ҳамин лиҳоз Тоҷикистон платформае ки дар кишвари худ дар ҳамоҳангӣ бо Созмони Милали Муттаҳид дар ҳалли масъалаҳои обӣ имрӯз фароҳам овардааст, барои ҳамаи кишварҳои ҷаҳон, на танҳо минтақа, имконият фароҳам овардааст ки онҳо як дар гирди мизи мудаввар ҷамъ шаванд ва масъалаҳоро
аз лиҳози илмӣ, аз ҳисоби идеология, аз ҳисоби техникӣ, аз ҳисоби ҳадафҳои рушди устувор ва барномаҳои стратегии давлати худ бо ҳамдигар ҳамоҳанг кунанд. Зеро яктарафа ҳар ки масъалаву кори худро дар ин як кураи замине ки ҳама бо ҳамоҳангӣ бояд зиндагӣ кунад, пеш гузошта наметавонад. Аз ин лиҳоз платформаҳое ки дар намуди конфронси сатҳи баланд ки дар навбати чорум баргузор карда мешавад, барои ҷомеаи ҷаҳонӣ, барои роҳбарони тасмимгиранда як фурсат, як имконият, як раванде муҳайё карда истодааст ки ҳар як қароре ки он ҷо қабул мешавад то ба сатҳи Созмони Милали Муттаҳид бурда шавад ва дар ҳошияҳои таҳрирҳои ҳар 10 сола дар анамин раванди пешбарии ҳадафҳои рушди устувор корбарӣ карда мешавад, дохил карда шавад. Яъне он сухане ки дар Тоҷикистон дар ин минбарҳои сатҳи баланд гуфта мешавад, шунида мешавад, қабул карда мешавад ва татбиқ карда мешавад. Ва ин як фарқияти асосие аз дигар минбарҳое ки дар он ҷо фарз кардем сухан дар бораи обу иқлим меравад, анамин фарқият аст. аз ин лиҳоз ҳамаи ҷомеаи ҷаҳонӣ аз ин ташаббусҳои Тоҷикистон истиқбол намуданд ва бинед ҳайати беш аз 80 давлати дунё имрӯз дар Тоҷикистон қарор доранд ва ин масъалаҳоро баррасӣ мекунанд. Ва ҳам аз ҷониби дигар мо имконият медиҳем ки барои анамин ҷомеаи илмӣ, дипломатӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ сармоягузорон бори дигар аз Тоҷикистон ба тарзи хости дили худ шиносоӣ кунанд. Мо барнома пешниҳод намекунем ки биёед ина бинед вая бинед. Не, ана шумо мо сиёсати дарҳои кушод дорем, марҳамат бинед кадом соҳае ки мехоҳед шинос шавед, мо кушода ҳастем. Ва онҳо аз ҳамин кушодии сиёсати дарҳо як бардоштҳои хуб мекунанд. Яъне яке аз омилҳои муҳим барои сармоягузорон, барои ҷомеаи ҷаҳонӣ ин як мӯътадилияти ҳукумат дар самти идеология, корбарии иқтисодии иҷтимоӣ ва кафолати рушди ҳамкориҳои дуҷониба бо тамоми давлатҳои шарик, стратегӣ ва ҳамоҳангсози ҳадафҳои устувор мебошад. Аз ин лиҳоз Тоҷикистон чунин мӯътадилиятро барои онҳо нишон медиҳад ва онҳо бештар ба фазои иқтисодиву иҷтимоӣ ва созандаи Тоҷикистон доранд ворид мешаванд. Ва ин имкониятҳое ки имрӯз Тоҷикистон барои ҷомеаи ҷаҳонӣ дар самти ҳамкорӣ, дар ҳамкориҳои ҳатто муташаккилона дар самти ҷумҳуриҳои Осиёи марказӣ ё ки шарикони стратегии онҳо фароҳам меорад, ин дар бисёр давлатҳои дунё дида намешавад. Сарҷамъии имрӯз ба туфайли пешвои миллат дар байни давлатҳои Осиёи марказӣ рӯи кор омадааст ва ҳатто мо дидем барои дар ҳамин ҳошияи вохӯрӣ барои анамин таҳкими сулҳ ва ҳалли мушкилоту низоъу нофаҳмиҳои минтақавӣ ба пешвои миллат додани як ҷоизаи дигар, ин як нишонаи баҳо додани анамин қадамҳои стратегӣ ва дурбинонаи пешвои миллат аст ки ҷомеаи ҷаҳонӣ онро ҳамчун як усули ҳалкунӣ ва татбиқи ҳадафҳои рушди устувор дар минтақаҳои худ арзёбӣ карданд ва ин моделро меомӯзанд ва дар дигар минтақаҳое ки чунин масъалаҳо ҳаст ва монеаи рушди устувор мешавад татбиқ мекунанд. саломат бошед устоди азиз. Умуман устод ҳамин об ки ҳамчун манбаи ҳаёт аст, яъне фаъолияти низоми як давлатро оё метавон дар баробаре ки мушкилоти об ба вуҷуд мебиёяд то чӣ андоза ба амнияти он кишвар, ба ҳастии он кишвар метавонад ки хатар бошад ва ҳалли ҳамин масъалаҳо ки масалан яке аз нуқтаҳои муҳимии сиёсати байналмилалии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад, то чӣ андоза метавонад ки барои аз байн бурдани ҳамин омилу хатарҳо замина бошад. Марҳамат. Воқеан ин як саволи калидӣ аст, як саволи стратегӣ аст ки ба он аз чанд зовия бояд нигоҳ кард ва ҷавоб дод. Агар ки ба гузашта ба ана ҳамин масири таърих нигоҳ кунем,
чандин шаҳрҳое буданд ки ё чандин марказҳо, чандин давлатҳое буданд ки танҳо аз норасоии об аз байн рафтанд. минтақаҳое буданд ки одамон онро барои норасоии об тарк карданд. яъне вақте ки оби ҳаётан муҳим ҳам барои нӯшидан гӯем, барои ҳаёт, барои наботот, барои ҳайвонот таъмин карда намешавад, он минтақа хоҳед нахоҳед як минтақаи партобӣ, минтақаи таркшаванда. агар ки ҳатто барои як рӯзҳои ба шумор мардум ё ки бошандагон ба хотири дилбастагии фарз кардем таърихию ормонӣ бошанд, хоҳед нахоҳед маҷбур мешаванд ки он минтақаро тарк кунанд. ва он давлате ки барои шаҳрвандонаш чунин эҳтиёҷоти рақами якро муҳайё кардан наметавонад, албатта дар як ояндаи начандон дур ба завол мерасад. ва ҳамчунин аз лиҳози равандҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва истеҳсолию саноатӣ муосир нигоҳ кунед, ягон раванд дигар беоб арзи варзиш кардан наметавонад. аз ҳамон фарз мекунем, аз ҳамон сабз кардани як дарахт, рӯёндани як зироат ё ки як мева беоб буда наметавонад, то ба ҳатто равандҳои вазнинтарин. имрӯз агар мо гӯем ки ҳатто раванди вазнинтарин фарз кардем сохтмони нерӯгоҳҳои атомӣ бошад, беоб онро наметавонед хунук кунед, кори онро танзим кунед. ё ки аз лиҳози асри ҳоло иттилоот ки ҳаст, мегӯем ки датацентрҳои нав месозем барои ҳуши маснуӣ, барои мубодилаи захираҳои интернетӣ, он низ беоб кор намекунад. ва имрӯз мо дар ин самт низ чихеле ки пешвои миллат гуфтанд, дарҳои кушод эълон кардем, то дилхоҳ мегакорпоратсияҳои ҷаҳонӣ тавонанд датацентрҳои худро дар Тоҷикистон созанд, зеро мо захираи обӣ низ ба ин самт дорем. дар маҷмӯъ вақте ки норасоии об дида мешавад, албатта ин ба ҳамлаҳои идеологӣ аз тарафи дигар давлатҳо ба бошандагони анамон давлатҳо беш аз ҳарвақта метавонад ҳамчун як абзори асосӣ, аслиҳаи асосии ҳуҷумҳои идеологӣ интихоб карда шавад ва ба ҳамон минтақа гӯем таъсиррасонӣ карда шавад. бояд ҳар як давлат бошандагони ҳудудҳои давлати худро бо оби ошомиданӣ ҳам барои ҳаёти шоистаи онҳо ва ҳам барои зироаткорӣ, барои олами наботот, умуман барои тамоми равандҳои корӣ таъмин карда тавонад. ва ин масъаларо Тоҷикистон хеле хуб дарк кардааст. биёед ҳар як чизро камтар бо як нигоҳи оқилона нигоҳ кунем. Тоҷикистон вақте ки мустақил шуд, атрофи 3 миллион аҳолӣ дошт ва ҳамаи инфрасохтори таъминоти об ё ки таъминоти об ба самти зироат, ба самти мисол саноат аз ҳамон зовияе сурат мегирифт ки анами қадар ҳудуд буд, анами қадар аҳолӣ буд ва чӣ меъёрҳои маҳдуде ки дар иттифоқи шӯравӣ сурат мегирифт. аммо имрӯз аҳолӣ мо аз 10 миллион гузашт. ҳадафҳои стратегии давлат дар самти саноати кунунӣ аллакай маълум шуданд. захираҳои гидроэнергетикӣ доранд ба муҳимияти аввала табдил меёбанд ва шаҳрҳои зиёде мо бунёд карда истодем. ҳудудҳои маъмурии ҳар як шаҳру ноҳияе ки имрӯз ҳама ба чашми сараш дида истодааст, чӣ қадар васеъ шуда истодааст. ва ҳама ин водор мекунад ки таъминоти об, идоракунии захираҳои обӣ ва равандҳои бунёди корхонаҳои саноатӣ аз лиҳози анамин васеъшавӣ ва дурнамои рушди стратегии ҳар як давлат, хусусан давлати мо, аз нав дида шавад, аз нав корбарӣ карда шавад. барои ҳамин гоҳ вақт мешавад ки баъзе ҳудудҳо беоб мемонанд, баъзе шаҳрҳо имрӯз ҳатто мисол
шаҳрҳои тоҷикистон ҳолатҳое мешаванд ки бо камии об рӯбарӯ мешаванд ё ки сатҳи сифати об ба талабот ҷавоб намедиҳад ё ки дар баъзе минтақаҳо барои кишти зироат об намерасад ё ки мушкилотҳои истеҳсолию саноатӣ ҳаст. ҳамаи инҳо аллакай имрӯз дар барномаҳои стратегии давлати мо нишастааст ва мо онро қадам ба қадам иҷро карда истодем. Ва имрӯз дар мисоли бисёр ноҳияҳо бинед аллакай ҷойҳое ки 10 сол пеш об набуд аллакай об рафта истодааст. обҳои босифат гӯем лӯлаҳои об кашида истоданд. ҳатто аз сабаби хушксолӣ баъзе чашмаҳо ҳатто дар минтақаҳои кӯҳӣ хушк шуданд ва имрӯз давлат ба он ҷо аз гӯем обҳои зеризаминӣ марказҳои таъминоти об сохта истода ба он ҷо обро интиқол дода истодааст. дар маҷмӯъ ҳама ҳис мекунанд ки корбарӣ дар самти об дар амалия дар баробари ташаббусҳои байналмилалӣ дар масъалаи ҳалкунии гӯем масъалаҳои обӣ дар сатҳи дунё ҳамчунин дар дохили тоҷикистон низ ҳал карда шуда истанд. албатта мушкилотҳо ҳастанд, лекин онҳо бо қадам бо нақша ва бо ҳадафҳои нақшавӣ татбиқ карда шуда истоданд. ташаккури зиёд устоди азиз. Ва як умуман гӯем хислати одамизод аст ки вақте ки чизе ки мо дар даст дорем ба қадраш намерасем ва имрӯз ки тоҷикистон захираҳои зиёди обӣ дорад, яъне бубинем ки масалан чанде пеш роҳбари як давлат ҳатто иддао карда буданд ҷумҳурии исломии Эрон ки агар ҳамин гуна ҳолат идома ёбад маҷбурем ки пойтахти кишварро бикӯчонем ба дигар ҷо, чун дигар дар ин ҷо зиндагӣ карда намешавад. Яъне як шаҳри бузурге ки миллионҳо аҳолӣ дорад маҷбуранд ки онро ба дигар ҷо кӯчонанд. Яъне мо бубинем ки пешвои миллат чӣ гуна як дар сатҳи байналмилал як масъалаеро бардоштанд ки дар ҳақиқат як масъалаи бисёр ҷиддӣ ҳаст. боиси ифтихори ҳар як тоҷикистонӣ буд вақте ки мо дар агар хато накунам 79-ум конференси маҷмӯи созмони милали муттаҳид вақте ки ҳар як қудрат мебаромад, ҳар як роҳбари давлат мебаромад аз манфиати худаш мегуфт ва ба хотири ба даст овардани манфиати худашон ҷониби дигарро гунаҳгор мекарданд дар вақте ки низоъ байни кишварҳо буд, танҳо як роҳбар ва инам Эмомалӣ Раҳмон баромада гуфт ки биёед 10 соли ояндаро ба хотири наслҳои оянда 10 солаи таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда бо қадномаи махсуси Созмони Милали Муттаҳид қабул кунем. Ва дар охири барнома, дар идомаи ҳамин андешаҳо мехостем дар охири барнома вақте ки мо ташаббускори сатҳи байналмилали об ҳастем ва дар баробари оне ки пешвои миллат дар Созмони Милали Муттаҳид чунин андешаҳоро баён мекунанд, чунин пешниҳодҳо аст ва ҳар як масъулине ки дар ҳамин соҳа кору фаъолият мекунанд ва аҳли зиёву маркази пажӯҳишгоҳҳои илмӣ ки вобаста ба ҳамин соҳа корҳои илмиро ба анҷом мерасонанд ва дар баробари ин шаҳрвандон ҳам дар муносибат бо ин неъмат чӣ гуна бояд кор кунанд ва умуман устод тамоми қишри ҷомеа вобаста ба кору фаъолият ва масъулияти худ бояд дар ҳамин масъала чӣ корҳоро ба анҷом берасонанд ва бахусус бахши идеология ки тарғибкунандаи ҳамин ташаббуси байналмилалӣ ба ҳисоб меравад вобаста ба ҳамин масъала кадом корҳоро ба анҷом берасонад. дар охир хулосаи шумо. ташаккури зиёд. воқеан ин як саволи калидӣ аст ки бояд аз тадбирҳои мушаххас ҷиҳати соҳибсолорияти Тоҷикистон дар масъалаҳои ҳамин ташаббусҳои байналмилалӣ хусусан дар самти об ки зиёда аз 20 сол аст ки мо дар минбари Созмони Милали Муттаҳид дорем яккатозӣ мекунем ва ин масъаларо мо рӯи кор мегузорем ва ҳамаро муттаҳид мекунем. аммо вақте ки ба Тоҷикистон ворид мешавӣ дар кадом ҷанбаҳо, дар кадом ҳошияҳо, дар кадом гӯем баргаҳо чунин татбиқи ҳадафҳои созанда ташаббусҳои байналмилалӣ ва хусусан ибтикороти пешвои миллат ва шахсияти он кас дида мешавад, шинохта мешавад, ҳис карда мешавад, бояд рӯи кор ояд, бинем, ифода шавад, сухан мегӯем. албатта якум аз он бояд сухан кард ки анамин агар ҳудуди
ҷумҳурии тоҷикистонро гиред, фарз кардем гирдогирди онро сарҳадҳои ҳамсояҳо, ин на танҳо сарҳадҳои ҳамсоя аст, инҳо сарҳадҳои байналмилалӣ ҳастанд, ки тавассути фарз кардем ташриф овардан ба ин давлатҳо тавассути хабҳои байналмилалии ҳавопаймоӣ метавонанд ба Тоҷикистон низ ворид шаванд. Фарз кардем мо агар ҳамсарҳади Ӯзбекистон бошем, маъно надорад ки фақат ӯзбекҳо медаванд, ё ки бо Қирғизистон бошем қирғизҳо меоянд, бо Афғонистон бошем афғонҳо, бо Хитой бошем не, ин ҳамаи давлатҳо имрӯз дарвозаи дунё ҳастанд. ва чӣ кор бояд кард? Ҳар як ҳудудҳои ноҳияҳое ки шаҳру ноҳияҳое ки фарз кардем гузаргоҳҳои сарҳадӣ тавассути онҳо, ҳатто фурудгоҳҳо тавассути онҳо гӯем дарвозаи кишвар ҳисобида мешаванд, бояд ҳадафҳои анамин рушди ҳазорсолаи устувор ва анамин ҳадафҳои созандаи кишвар бояд якум аз ҳамон ҷо ҳис карда шавад. Вақте ки қадам ба Тоҷикистон гузошта мешавад, барои анамин меҳмонони чӣ аз лиҳози корӣ, чӣ аз лиҳози сафарҳои инфиродӣ ва умуман бо кадом мақсаде набошад, бояд ҳис карда шавад. Бояд дар фурудгоҳҳои мо, дар гузаргоҳҳои сарҳадии мо бояд як ҷойҳои роҳати истифодабарии об муҳайё кунем. Мисол, дар давлатҳои хориҷӣ ҳамин гӯшаҳоро бо як сухан мегӯянд, ки реструм ё ки удобства мегӯянд ва шарҳ намедиҳанд чи аст. Вақте ки медарояд, аллакаш барои шумо тамоми шароит муҳайё аст. Бояд мо чунин чизҳоро бояд корсозӣ кунем. Аз ин лиҳоз бояд Вазорати Маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон, Академияи Миллии илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати Молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бояд имрӯз грант ва лоиҳаҳои илмӣ барои олимони мо бояд пешниҳод кунанд. Барои ҳамин мо бояд дар ин масъала низ диққати худро беш аз беш равона кунем. Масъалаи шаҳрвандон бошанд, албатта якум покиза нигоҳ доштани об. Ин ҳам аз лиҳози фарҳангӣ мо аҷдодони мо мегуфтанд, ки ба об муносибати хуб кун. Ҳатто ба хотири экологияро вайрон накардан, дар унсурҳои дини зардуштӣ аҷдодони мо ҳатто агар ки фарз кардем шахс мефафтид, ӯро ба хок намеспориданд, ки хокро палид накунад. Ин як ҷанбаи фалсафӣ хеле чуқур дорад, ки ҳифзи муҳити зист, обҳо хеле чизи муқаддас аст. Мо аз шаҳрвандон даъват ба амал меорем, ки дар покизагии муҳити зист, дар сарфакории об, ҳатто дар ҳамин бо эҳтиёҷ истифода бурдану кушодани ҷӯмаки об масъулият дошта бошад. Боқӣ мо ҳамаи ҳадафҳоро пиёда мекунем ва ба мақсадҳои худ мерасем. Ташаккури зиёд, устод, саломат бошед. Тамошобинони азиз, бори дигар аз номи худ, масъулини барнома ва шумо тамошобинони азиз ба коршиносии доимии барномаи сиёсӣ, таҳлил, амният ва ҷомеъ барои иштирок ва андешҳои созандашон ташаккур мегӯем. вақти ҷудошуда ба барномаи сиёсӣ, таҳлил, амният ва ҷомеъ ба анҷом мерасад. То барномаҳои оянда сиҳатманду саломат бошед. хайр.